اولا 1 minut برادر جان 1 minut همین بس نگاه که برادر با خاطر الو التماس با خاطر پیشروی نمی برادر تاجیکی خدا هم یک لایک یک کامنتاری همون ما التماس میکنم دا هم کدام که حرمت میکنه نشون رو نگفته که میمونه نه نگاه کنید میمونی اینا بودی جا بگردون این همین خیلی میاره بوله استول جوانی میگه اکاس میواره بته رزولتات نداد با اون شرطی که کادر اسمو برادر عزیز مترو مارینو ویخدی چور عزیز خیلی جای گای بشرمش نیست نگاه کنید برادر عزیز کدامی که چوچول دارن این مسئله مردینگی را کلان کردن است کدامی که یعنی که میخواین ژلانی داریم برادر واتساپ دا بنویسید گارانتیش قطعا ایو برادر عزیز گارانتیش قطعا چیزی را که استحصال کرد برو واردیان برادر به ضرر به یگم چیز میتونین که کامنت که یعنی که هست خیلی چیزای چیشه هست بعضا برادرای هستن که یعنی که میفروشون برای هم برادر عزیز کدامی که میخواین که اگر که چی کنین مرحمت خریداری کنین برادر عزیز مقصد یعنی که کدامی در که نگاه کنین تمام نمود جوی نماز نگاه کنین برادر عزیز بهترین چالوها نگاه کنین برادر بهترین چالوها داره نگاه کن بچه تاش خدا بکشه نگاه خشوگیش نگاه کن دیدن لبای نمودش هست میتونه کامera ده ها تمام لبای نمودش هست یعنی برادر عزیز میتونین که بیاین خریداری کنین یعنی که یو چیستا турецкий серебро برادر عزیز можна ягон мада ягон чи надора нигах кунед бародаро и тамоми намуди китобои қуръон дора ҷои намоз дора ина шабе ма ҳуҷ кунам ёр ма мира мебехан ина мехата нигах кунед бародаро и барои хоҳароан барои апӯҳоан кадомиш ки кадом размере ки мехоҳен мақсад нами номрое ки пешра мебуроям метавонем ки занг занем бе ягон проблема бе ягон чиз тамоми намуди сатрҳош ҳаст нигах ки бародари азиз дар ин тарафаш ҳозир ма саросима нашуда хишру тамошо кунем бародаро ҳозир духиёра ишонтон метавонем ки духиёи беҳтарини беҳтарин ин хеле духи нест бародаро яъне ки мераванд ай турсия заказ мекунанд аз ким куҷоҳо заказ мекунанд ку ин хелиё нест ҳозир ма ишонтон метавонам бародар нигах кунед ки тараф духиёша нигах кунед бародари азиз хоҳарои азиз нигах кунед тамоми намуди духиёш ҳаст тамоми намудаш ҷеркуни майкли тамоми намудаш ними чӣ хеле ки мефурад ҳамон хеле меёб яъне ки духиёи беҳтарин духиёи ё духиёи грамм хотяна хеласт ё яъне ки качесния правильно ё духиёи ангара хов мебара ба як азоб бедориш мекунад барои ҳамқа бародари азиз метавонем ки марҳамат ина заказ кунем тамоми намуд тор метова и тараф шкати омаги ина нигах кунем и тараф мисол ин хел либосакоам ҳаста ина ин хели либосакош ҳам аст ҳозир бо ма дигар либосҳоро ишонтон метавонем бародари азиз нигах кунем бародари азиз иҷа яъне ки мехоҳем барои янгора форма заказ кардан марҳамат ина тамоми намудаш ҳаста ҳамин заказ мекунӣ бародаро дар уҷа бо бор ҳаста уҷада бор бисёр ҳай хоб мерем сари масъалаи доруво бародаро кадоме ки бародаро азиз масъалаи хиникида бародаро иҷа дорувои качесниям иҷа не просто такай иҷа просто дорувои качесни кадоме ки хиникӣ дори бародари азиз кадоме ки мақсад масъалаи ҳамхобагӣ дар и ҷои шармиш нест ҷои ягон чиш нест бародари азиз и аз ҳисоби яъне ки хиникӣ дори аз ҳисоби хиникӣ мешавам хеле ки ҳамин кам хеле бигем бародаро яъне ки саломатит хуб нест барои ҳам қадар метавонем ки номро да ватсапш 24 соат кор мекунам менависонӣ мегем худшон менависонатон мегатон ки бародар чӣ хелиш инам хели намтари ҳама тарафаш правильно асад менависониш ҷош намега хоб нигах кунем бародаро хуб гӯш кунем бародаро нигах кунем и барои ришай и миноксидинира мега барои риш бародари азиз нигах кунем бародаро когда истифода мебарем яъне ки истифода мебарем бародари азиз яъне ки ҳастан баъзан ҷода меган результат намета хеле намета нигах бародар ҳамин имрӯз кардиш хоб як сураташ мегирам хел архивда партош бестам агар
курсуш бучид результат надод яктада яктада результат надод бародари азиз миёй ина банкаша миёри пешиш дар ними хел болои устолиша мемонӣ ина иҷа бигардон ин ними хел миёри болои устолиша мемонӣ мегӯй акасу мара бите результат надод ба он шарте ки когда сурат мегирӣ фуромӯш накунем бародари азиз ман чизеро гуфтам дасловам ҷавоб метим бародарон хоб бо чӣ дорим он иҷа бародаро иҷа тамоми намудаш аста и тарафша бигардон руғани сиёҳдонаву руғани намедонам дигар ана ҷинайки мегрезаву шампуну тамоми намудаш бародарон бемаи шурӯъ бардори ангара нигоҳ кунем бародарон бачааташ ҳафташа имшавай хона сара мекунад акирама ҳуч кардам хоб ина иҷа бародари азиз тамоми намудош ҳаста хай чӣ хел ки гуфтем как всегда тамоми намудои барои дасту хеле любой намудаш ҳастаи дигаш ба худо нигоҳ кунем бародарон нигоҳ кунем биёбакаша бахапа нигоҳ кунем бародарон бача анои парвардигор ирае ҷойнамоза хушрӯгиша нигоҳ кун а кампири очата якта закас мекунӣ сайра тоҷикистонра ки якта закас мекунӣ мера сарои зонувош лад намехӯра як умр дар ҳаққи дуо мекуна як умр ҳамин хел аст хоб бо чӣ анда иҷа яъне ки бародарои азиз тамоми чиз ҳастае метавонем ки биёем харидорӣ кунем ина асала ина асалои тоза ина бародарои азиз асалои тоза поёнда бародаро ма разниша бигирем да яъне ки нигоҳ кунем да бародари азиз мисол нигоҳ кунем да бародари азиз тамоми базибиш хатиян мисол ина ёша нигоҳ кун дидем бародари азиз тамоми базибиш хати барои дорувои чи гурдадард ҳаст хел чизо бародаро барои дорувои гурдадард кадомит гурда дар метуна кадомит хиники дори васпалени дори бародаро бо як бори дига мегӯм кадомит ки масъалаи хонадорӣ да яъне ки танқисӣ мекашем бародарда муроҷиат кард аввалиш парвардигор деюмаш аз ми дарда давои ҳаммат иншоалло ки чия хабардор мешава яъне ки мефаҳмонатон чӣ хеле не як чизи дига барои хароб шидан дору кадомиш ки бузбалаҳа киҷода набор бародари азиз нигоҳ кунед ё иш барои хароб шидана иш барои вес гирифтан яъне ки кадомит сагро гӯш надорем метавонем ки аз ин истифода барем кадомит ки аз гӯш безорем ку яъне ки бузбалаем метавонем ки аз ин истифода барем бародаро ё чизои непроста такам бародари азиз яъне ки ҳамаш гарантиш хатиян бародаро ҳамиҳо ҳастан аз самделе ҳамин чизо ҳастан дар баъзан ҷоҳо ҳастан арзонан дар баъзан ҷоҳо ҳастан ки яъне ки қиматан фуромӯш накунед ҳамаи чизо качестина ё ҳамашо зависад ай качества мекунад нигоҳ ки бародар кампири оча пош дармандай раҳ гашта наметавона ена ҳамиай ира мехӯри нигоҳ ки ай инай мебари метиш мезана ку барои спортсменто ай мезана ку бародаро нигоҳ кунед ай мезана ку ҳар саҳар мехеза мусфеди падарта мегира 5-6 километр медавона ена ё непроста такам бародаро метавонем ки харидорӣ кунем дига чӣ кор кунем чӣ бигем дига шоно ки ҳамашо гуфтем хай шампунову рӯҳани сиёҳдона ҳамаёра гуфтем бародари азиз худо нигаҳбонтон боша дар амони аллоҳ бошен адреси мо бародари азиз метро марино виходи 4 метавонем ки марҳамат биёен аз номи канали бобои лангари гап занен иншоалло ки бо иҷа чақчақш мекунем бародаро бепарво иншоалло ки чия номи ҳамин чия залатои вада магазин бародари азиз номи магазин залатои вада худо нигаҳбонтон шербачаҳо илтимос навора падилиса кунен паҳн кунен худо нигаҳбонтон бошад